салом мухлисони ҳамешагии канали Барса ТG. имрӯз оиди хабарҳои охири дастаи дӯстдоштаамон ҳарф мезанем ва албатта ки барои дастгирӣ аз кору фаъолияти мо обуна шуда лайк зери навор гузоштанро фаромӯш насозед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. махфӣ нест ки бошгоҳи каталонӣ барои баргардонидани легендаи худ Лионел Месси ҳама корро карда истодааст ва яке аз қадамҳои баъдӣ ин ҷалб кардани сармоягузорон ё сарпарастони боваринок барои фароҳам сохтани маоши Месси мебошад. ҳамин ҳафтаи сипаришуда хабарҳо баромаданд ки Барселона бо ширкати EA Sport барои бастани қарордод гуфтушунид гузаронида истодааст. бояд ки ин ширкат барои скан кардани рӯи бозингарон ва варзишгоҳи даста корҳоро оғоз мекард, вале рӯзноманигори боваринок Тони Хуан Марти ҳама ин хабарҳоро рад кард ва қайд кард ки Барса бо EA Sport ҳеҷ қарордоде ба имзо намерасонад. баръакс, даста барои тамдиди ҳамкорӣ бо Konami ки имрӯз бо номи eFootball маъруф аст, наздик мебошад. даста бо Konami аз соли 2016 ҳамкориро оғоз карда буд ва имсол бояд шартномаи онҳо ба охир расад. Konami ҳамчунин сарпарасти Месси ба ҳисоб меравад ва баъди рафтани Месси гуфта мешуд ки шарикии Konami бо Барса низ қатъ мегардад, вале ин чиз дар амал иҷро нашуду ҳамакнун даста нияти тамдиди ҳамкориро дорад. ин қарордод ҳам беҳуда баста намешавад ва шояд Барса тариқи Konami маоши лозимаро барои Месси таъмин кунаду қоидаҳои Ла Лигаро ҳам вайрон насозад. Лионел Месси тобистони имсол бо эҳтимоли зиёд тарки дастаи парижӣ мекунад ва ҳама чиз ба он ишора дорад ки легенда ба хонаи худ бармегардад. мо бошад мунтазир мемонему мебинем ки чӣ мешавад. Барселона нақшаи ба таври дастаҷамона коҳиш додани музди маоши футболбозонро дорад. аллакай дар ин бобат бо нафарони наздики якчанд бозингарон суҳбатҳо шудааст. новбаста аз фурӯши як ё якчанд бозингарон дастаро мебояд ки ин иқдомро низ дастгирӣ кунад, то ин ки пагоҳ боз ба мушкилии лимити музди маоши бозингарон дар лига рӯбарӯ нашавад. кӯчидан ба манжӯи қисми дигари Барселона дар вақти тамрини варзишгоҳ то ба 100 миллион евро ба даста зарари иқтисодӣ меорад. ҳарчанд ин рақамро бошгоҳ 92 миллион евро мегӯяд, вале манбаъҳои инсайдӣ мегӯянд ки зарар аз ин ҳам бештар ба даста мерасад. ба ҳамин хотир гапи тоҷикии худамон ки илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ бояд дидро дастаи Барселона иҷро дорад. ба бозингароне ки шартномаашон соли 2024 ба анҷом мерасад, бе ягон варианти дигар кам кардани маош пешниҳод хоҳад шуд. вале агар Жорди Албаро мисол орем, шартномаи ӯ низ тобистони соли 2024 бояд ба итмом расад, аммо Барса метавонад ба ӯ тамдиди шартнома барои як сол пешниҳод карда бо шартҳои иловагӣ ӯро розӣ кунад ки қисме аз маошашро коҳиш диҳад. ин мавсим мо шоҳиди якчанд нофаҳмиҳо байни даста ва Ла Лига шуда будем ва барои рух надодани чунин ҳолат хуб мешавад ки аллакай аз ҳозир мушкилиҳои бударо ҳаллу фасл кунанд. Барселона аллакай чораҳоро барои ояндаи бозингарони хати ҳамлааш ҷустуҷӯ дорад ва бошгоҳ барои қабули пешниҳодҳо оиди чанд бозингараш омода аст. Барса бо намояндагони Фати ҳам суҳбат шуд. маълум шуд ки бештар аз ҳама дастаи Манчестер Юнайтед ба ин ҳамлагари ҷавони испанӣ мароғ зоҳир карда истодааст. ҳарчанд Ансу Фати дар даста боқӣ мондан мехоҳад, вале агар пешниҳодҳои хуб аз ҷиҳати молиявӣ шавад, Барса бе ягон фикр онро баррасӣ хоҳад кард. Ферран Торрес низ дар он ақида аст ки дар Барселона боқӣ мемонад ва дар бозиҳои баъдӣ худро ба хубӣ нишон медиҳад. даста дарк мекунад ки фурӯши ин футболбоз осон нахоҳад буд ва 55 миллион еврои харҷ кардашуда бароварда намешавад. дастаҳои номдор ба монанди Интер ва Атлетико ба Торрес чашм андохтаанд, вале онҳо варианти иҷора ва ивази бозингаронро пешниҳод карда истодаанд. дастаи каталонӣ ҳатман ин пешниҳодҳоро анализ хоҳад кард, зеро мондани Торрес дар ҳайат танҳо банд кардани ҷой мешаваду халос. аз ӯ умеде дигар барои оянда боқӣ намондааст. Рафиня аз ҷароҳат бардоштани Дембеле истифода бурда бозингари ҳайати асосӣ шуд, вале то ҳол касе ӯро бозингари калидӣ номиданӣ нест. дастаҳои англисӣ тайёранд барои ҳамлагари бразилии Барса маблағҳои калон диҳанд,
албатта ки барои барса фурӯши бозингар бо нархи ҳарчи бештар ин ба фоидаи кор мешавад. дар назар аст ки соли баъдӣ низ мо ротатсияи калониро дар ҳайат мебинем. бахусус баъди омадани Месси ба Каталония ҳатман даста аз якчанд бозингарони камфаъоли худ ҷудо мешавад. дӯстон, обуна шуда пайгири канали мо бошед, зеро аз овозаҳо то ба хабарҳои расмӣ маҳз барсатиҷӣ сари вақт баҳри мухлисонаш наворомода хоҳад кард. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.